Audio. чун ҳаво сард шуда истодааст фаслҳои сол тағйир меёбанд, хостем оиди обу ҳаво намоиши омода созем. Инак минбаъд ҳангоми муошират шумо метавонед бо истифодаи ин ибораҳо муоширатро бо сар тақвият диҳеду аз обу ҳаво бохабар бошед ва ба дигарон нақл кунед. чун ҳамеша лайк ва комментария мегузорем, агар поделиться кунед, нурам алло нур мешавад. рафтем дӯстон. Имрӯз обу ҳаво чӣ хел аст? Какая сегодня погода? Дар кӯча имрӯз хунук, гарм аст. Сегодня на улице холодно, жарко. Имрӯз рӯзи офтобӣ аст, боронӣ аст. Сегодня на улице солнечно, дождливо. Имрӯз саҳарӣ ҳаво абрнок буд. Сегодня утром было облачно. Осмон соф аст, небо чистое. Офтоб баромад, выглянуло солнце. Ҳаво гармтар шуда истодааст. Погода становится теплее. Борони сахт борида истодааст. Идёт сильный дождь. Барф борида истодааст. Идёт снег. Шамоли сахт вазида истодааст. Дует сильный ветер. Ман сахт хунук хӯрдам. Я ужасно замёрз. Рӯзи хуб, ҳамтуне? Хороший день, не правда ли? Обу ҳаво хуб, ҳамтуне? Прекрасная погода, не так ли? Ман гарм шуда истодам. Мне жарко. Ман тамоман тар шудам. Я совсем промок. Раъду барқ шуда истодааст. Гром гримит. Обу ҳаво, пагоҳ чӣ хел мешавад? Какая погода будет завтра? Пагоҳ шамол мешавад. Завтра будет ветрено. Борон меборад, барф меборад. Будет дождь, будет снег. Гарм мешавад. Будет тепло, жарко. Кадом моҳ дар мамлакати шумо хунуктарин аст? Какой месяц самый холодный в вашей стране? Чӣ хел обу ҳаво? Что за погода? Имрӯз обу ҳаво олиҷаноб аст. Сегодня прекрасная погода. Чӣ хел шаби аҷоиб аст. Какая чудесная ночь. Саҳари олиҷаноб. Прекрасное утро. Audio. хуб дӯстон, ин якчанд ибора ва ҷумлаҳое буданд ки дар муошират аз мавзӯи обу ҳаво баҳратон пешкаш кардем. лайк, комментарии шуморо интизорем, поделиться мекунем ва барори кор дӯстон.